ассалому алайкум дӯстони азиз, инак бахши номаҳо ки дар канали Муаззин Пас пешкаши шумо мегардад бароятон пешниҳод мекунам. Як нафар мухлис барои ман номае навиштааст ва интизорам ки дар комментария барои ӯ маслиҳат медиҳед. Одами реалӣ аст, мехоҳад ки аз шумо маслиҳат бигирад. Инак муҳтавои нома. ассалому алайкум апайшаъло ва кулли хонандаҳои гурӯҳ. Зиндагӣ мисли китоб аст ва мо аз он панд мегирем. Ман дар оилаи камбағал ба воя расидам. Модарам шавҳар кард, маро дар хонаи бибии падариам гузошт. Зани падар маро чашми дидан надошт. мисли ғулом барояш хизмат мекардам. вале гапи бибиҷонам ки мегуфт фақат такя ба худо кун дар гӯшам садо медод. дар синни 17-солагӣ ба гирияи ман аҳамият надода, маро падар ба як марди 40-сола ба шавҳар дод. фарзандони ин мард ҳар рӯз маро ҳақорат мекарданд ки аз хонаашон баромада равам. ин мард зан мурда буд, аммо ман фақат боварӣ доштам ки аллоҳ маро танҳо намегузорад ва ҳатман ман рӯзе хушбахт хоҳам шуд. шавҳарам дид ки аҳволи ман бад шудааст. ҷавоби маро доду оварда ба хонаи падар гузошт. падар маро таъна кард ки агар ту хуб мебудӣ шавҳарат намепартофт. гирьякунон сари эҳсоси ясу ноумедӣ роҳ сӯи дарьё гирифтам. вале занаки ҳамсоя ки ин дам лаби дарьё гоҳҳояшро мечаронид, маро як шапотӣ зад ва насиҳатам кард. гуфт ки ту худкушӣ мекуниву як умр дар дузах месӯзӣ. ба ҷои худкушӣ аз худо сабр биталабу нангу номӯз кун. ҳоло ҷавон, ягон ҷо рав бихон. ман ба хона омадаму намоз гузоштам. гуфтам ки бояд ба сӯи касби дӯстдоштаам духтурӣ равон шавам. бо дониши худам ба омӯзишгоҳи тиббии ноҳиямон дохил шудам. инҷо бароям хобгоҳ додам. бо дипломи сурх омӯзишгоҳро тамом карда ҳамшираи шафқат шудам. бо як марди худотарс ба шавҳар баромада соҳиби 2 писарча шудам. шабе занеро оварданд ки фишори хунаш баланд буду дигар имкони зинда монданаш намонда буд. вақте ки ба чеҳрааш нигаристам, он фариштаи наҷот, зани ҳамсояамро шинохтаму сахт гиристам. духтури навбатдор гуфт ки ин зан хешат аст. гуфтам ки модарам ва то субҳ дар шӯъбаи эҳё болои сараш будам, аммо ӯ рӯи дастонам ҷон дод. агар тамоми одамон мисли ин занаки ҳамсояи ман бошанд, пас зиндагӣ ранги дигар мегирифт. чӣ гуфтед? одам бо одам зинда аст. бо эҳтиром, Гулшан, мухлиси шумо. гулшани азиз, ташаккур ки ба мо навиштед. барои шумо саломатӣ мехоҳам, умри дароз ва аз хонандагон хоҳишмандам ки агар дар ҳаёти шумо ҳамихе ҳодисаҳое ки дар он лаҳза мехоҳед худкушӣ кунед ва ягон масалан хаёл мекунед ки тамоми дунё сӯхт ва шумо дигар илоҷ надоред, хато мекунед ва ҳамин лаҳзаҳо бояд одам эҳсос кунад ки зиндагӣ мубориза аст ва муборизонро дӯст медорад. фикру андешаи шуморо нисбати ин нома интизорам. қиссаҳои зиндагии худро ба мо дар номаҳо, дар комментариҳо нависед. бо мо бошед.